Aim Group ва TU Production тақдим мекунанд. Тасаввур кунед, он 1 килои гӯшт дар бозор 1500 сомон шудааст. Кани гӯшт ба биё. Кани биё гӯшт ба. Гӯшт свежий, 2 сол пешанги. Кани биё. Харидор кам. А? Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Алейкум Як ассалом. сол, як сол еси гӯшт нахӯрдиам. Ассалому алейкум. Амба, Е, келин навбай ассалому алайкум гуфта нагиред. Ҳозир ман гӯшт хӯрдагини қувватам нест, любой кор ка метавонед. Ассалому алейкум. Ва, Гӯшт, гӯшт чанд пул? Гӯшт 1500 сомон. Арзон шуд моҳи шерифи Рамазон ба. 1500. 1800 буд, якунум кардем. Хорошо. 100 сомон битед. Мебахшед, 100 сомон фақат бӯ када мешавад. Ҳозир, як минут. Гӯшт қимат ку, сейфанда. Так. Цинк, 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 цинк. Шузур, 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 шузур. Хеле маш нест. Яъне мана марҳамат. О, гӯшт. Гӯшт. Бӯ кунам. О, о. Эй, шуд, шуд, шуд. Секин, секин. Эй! Сони мелезид. Шамнеам корбе. Хай. Э, кадом хай инҷо биё? Кадом хай? Э, ҷасад? Ман медонам ақиби тои нохун. Ҳолат ғаҷибте ки гирон мебарафти ки гӯштро би, а? Шашлик кунам гуфта гирдам. Хай. Дастам ба маззаш мондагӣ ку, имрӯз дурни шӯрбо метхонам, шӯрбо гӯштдор мешавад. Шарики хосаи чорабинӣ нӯшокии нерӯбахши «Жара», сарпарасти расмӣ бонки «Эсхата», ҳамкорони расмӣ «Тоҷикон Холидей» ва «Суруш Медиа», ҳамкорон ширкати «Горизон», хадамоти «Шеф Тиҷей», радиои «Нав» 95,5 FM, Авторадио 89,9 FM, «Сомон HD» ва «Мо Продакшн». Территория юмора. Салом, Душанбе!